Ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуридинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо, дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳамватанои азиз, билети арзон аз Челябинск Хуҷанд, аз Россия ба Тоҷикистон, аз шаҳри Челябинск ба шаҳри Хуҷанд билетҳо 5,5-6 ҳазорӣ. бародари азиз, номерои мо авиакасса дар зери навор мешавад. бародари азиз, мо занги шуморо интизор ҳастем. инчунин билетҳо аз Екатеринбург Хуҷанд ҳастанд, аз тамоми шаҳрҳо метавонед аз мо муроҷиат. через Бухоро ҳастанд, мақсад аз Самарқанд ҳозир ба фикрам нест. через Бухоро Тоҷикистон билетҳои арзон, душанбе низ арзон. аз Екатеринбург Хуҷанд дида, аз Екатеринбург ба душанбе арзонтар аст. аз Екатеринбург ба Хуҷанд 2000-3000 мақсад қиматтар аст. аз Челябинск 5,5-6 ҳазорӣ. бародаро, касое ки меравед через Челябинск, пожалуйста, мо занги шуморо интизор ҳастем. куҷо бошед, дар амони Аллоҳ бошед. дуогӯи мо, дуогӯи ҳамаи ҳамватанон бошед, дуогӯи ватани азизамон Тоҷикистон бошед. Тоҷикистон бошед. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум ҳамватанои азиз, бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуридинов аз канали мо шумо, канали фикри шумо. умедворам ки ҳама каса хубу бардам бошед. ҳамватанои азиз, дар куҷо бошед, дар амони Аллоҳ бошед. дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. ҳамватанои азиз, агар мо дар фикри якдигар набошем, як бегона дар фикри мо нест. иншоаллоҳ мо бародари азиз, мана авиакасси худмо кушодаем, мана акали ширкати. салому алайкум ба ҳама подписчико, ба ҳама бародарои тоҷик аз шаҳри Екатеринбург. бародари азиз, шумо дар шаҳри Москва, дар тамом дар Тоҷикистон, дар куҷое бошед, билет барои шумо иншоаллоҳ арзон. мана дар Хуҷанд иншоаллоҳ барои Хуҷанд Екатеринбург 25 ҳазор иншоаллоҳ уже билет арзон шудагӣ. бо худо хоҳад аз номи канали мо гап занед, бо иншоаллоҳ аки Алишер скидка мекунанд. иншоаллоҳ аз номи канали фикри шумо гап занед. аз Екатеринбург Тоҷикистон, аз Екатеринбург Москва, тамоми ҷо билет ҳаста иншоаллоҳ. аз Тоҷикистон любой шаҳри Россия, ай Россия Тоҷикистон, аз Ӯзбекистон ҳам ба Россия, аз Россия ба Ӯзбекистон ҳамаш ҳаста иншоаллоҳ. аз через Самарқанд, тамоми ҷо ка Самарқанд кати 8 ҳазор, 7 ҳазор то 5 ҳазор иншоаллоҳ барои шумо ёфта метем билет. иншоаллоҳ номерои ака Алишер дар зери навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. дар паноҳи Худо иншоаллоҳ бо аг насчёт кор, насчёт документ, прописка, любой хизмат биромад, занг мезанед аки Алишер. иншоаллоҳ дар хизмати шумо ҳастем. худатонро эҳтиёт кунед ҳамватани азиз, дуогӯи мо бошед. ассалому алайкум. یا همسی شدید هم از باید کردم که گیره بیوشم. Doğru kontrol.